салом, ду рӯзи охир дар фазои варзиш ҳамин қадар рақобатҳо гапу хабарҳо пурсарусадо шуданд ки ногуфтанӣ. дар ин нашр барои шумо чандто муҳимтарашро мегӯем. шурӯъ мекунем. охирин дидори Пеп Гвардиола ва Юрген Клоп дар Премер-лигаи Англия мусовӣ 1-1 хотима ёфт. аммо дар як гӯшаяки шаҳри Лондон шогирдони Микел Артетаро ин ҳисоб хеле хурсанд карду Арсенал дар мавқеи аввали ҷадвали Премер-лигаи Англия қарор гирифт. гап сари он аст ки бозӣ то охирин нафас ҷаззобияти хуса дошт ва ҳамин қадар ҳар ду тараф кӯшиши гол задан мекарданд, вале ту ба дарвозаи ҳеҷ кадоме намедаромад. аммо довар дар охирин нафас ҳамаи корҳоро вайрон кард ва ба андешаи шояд миллионҳо одамон пеналти ҳапа ҳалолро ба фоидаи Ливерпул надод. ин чӣ хеле гуфтем дар охирин дақиқаи иловашудаи бозӣ сар зад ки вақте Мак Алистер дар ҷаримагоҳи Сити кӯшиши тӯбро ба худ гирифтан кард, нимҳимоятгари кабудпӯшҳо Жереми Доку муқобили Алистер қоидаи бозиро дағалона вайрон кард ки дар ин ҳолат гӯё чашмони довар хира буду ёрдамчиҳояш нобинову дар утоқи вар нишастагиҳо кайҳо мурда буданд. бо пой зарба рост ба қабурғаҳои Алистер рафт ки муболиға карда гӯем чарақаси шикасти қабурғаҳо ба гӯши фалак расид. хулас довар ба зарбаи кунҷӣ ишора карду Ливерпул аз пеналти маҳрум шуд ки ин ҳолат Юрген Клопро ба хашм овард. ӯ дар нишасти матбуотии баъди бозӣ хеле хашмгинона гуфт ки пеналтии 100% қоидавайронкунии 100% дар тамоми мавқеъҳои майдон агар тӯб он ҷо намебуд аниқу Алистерро мекушт, иброз намудааст Юрген Клоп. хулас доварон қаҳрамони асосии чанд вақти охиранд. аз ин доварии онҳо қоидаҳои футболи деҳот беҳтар аст. касе соҳиби тӯб аст, ҳавай довар мешавад. Реал Мадрид ҳамвор кардани роҳи худро дар Ла Лига идома медиҳад ва қурбонии навбатии гургҳои гушнаи Мадрид футболбозони бечораи Селта шуданд. бозӣ камтар дигар идома мекард, Карло Анчелоти ҳам гол мезад. Реал бо ҳисоби 4-0 ғалаба кард ва ғайри ин чандин рекордҳои аҷоибу ғароибро ба қайд гирифт. аввал ин ки дидори мазкур ду то ҷашни солгард дошт. Лука Модрич бо пираҳани Реал 350-умин рақобати худро дар чемпионати Испания ба қайд гирифт ва Тони Крос бошад 300-ум бозии худро пушти сар кард. ғайри ин футболбозони Реал аз 4 голи рақобат ду тоашро худашон ба самар расониданд ва ду тои дигараш аз ҷониби ҳариф ба қавле ба сифати бонус ҳамчун автогол ҳадя карда шуд. 2 автогол ва 2 голи ҳалол. дигар ин ки футболбози турктабори даста Арда Гюлер ки ҳамин тобистон ба сафи Реал ҳамроҳ шуд, аввалин голи худро бо пираҳани Реал ба самар расониду мардуми Туркияро шоду масрур сохт. аввалин голи Реалро Винисиус Жуниор ба самар расонид ва ҳамин тавр Селтаро мисли як дастаи рӯстоӣ истифода бурданд. Реал дар мавқеи якум бо 69 имтиёз меистад ва Жирона 62 холу Барса бо 61 имтиёз дар ҷои сеюм аст. шоҳ ба маснаду тахту мавқеи худ наздик мешавад. як ҳодисаи хеле аҷибе дар чемпионати Узбекистон ба миён омад ки ҳоло дар тамоми шабакаҳои маҷозиву расонаҳои хабарӣ ҳамин мавзӯъро муҳокима мекунанд. дастаи Андиҷон дар даври дуюми чемпионати Узбекистон тими Бунёдкорро торумор кард ва бо ҳисоби 5-1 ғалаба намуд. аммо дар дақиқаи 34-уми дидор ҳамон ҳодисаи аҷиби гуфтагиамон рух дод. ҳодиса ин хел шуд ки вақте се футболбози Андиҷон ва футболбози Бунёдкор Усмоналӣ Исмоналиев дар назди довар хомӯшона меистоданд, ногаҳон футболбози Бунёдкор Усмоналиев бе ягон баҳона бо пой ба синаи футболбози Андиҷон зарба мезанад. ҳатто шораи бозии узбек ҳайрон шуд. инаш дарди бахар. ҷои ҳайронӣ он буд ки ғайри он ки ба Усмоналиев корти сурх доданд, футболбози ҷабрдидаро боз ҳамдастаҳои худаш ба замин афтонида бо пой зарба заданд. хулас инро дар шабакаҳои иҷтимоӣ як ҳолати нофаҳмо баҳо доданд. аммо шояд гап ин хел бошад ки ҷабрдидаро ҳамдастааш ба хотири найрангбозӣ ё худ симулятсия накарданаш ҷазо дод. Месси ҷоизаи Оскар гирифт. беҳуда чанд вақти охири ӯро дар шабакаҳои маҷозӣ барои гирифтани Оскару ҷоизаҳои дигари ғайрифутболӣ масхара намекарданд.
маросими ҷоизасупории оскар ки баландтарин ҷоиза дар арсаи синамо ё худ кино ба ҳисоб меравад, ин навбат дар долби театри лос-анҷелес баргузор шуд ва барандаи асосии ҷоизаи оскар филми оппенгеймери истеҳсоли амрикову бритониё ва кори дасти коргардон Кристофер Нолан гардид. ғайр аз ин дар як номинатсияи дигар ба Месси ҷоизаи оскар доданд. аммо ин ҷо гап сари Лионел Месси намеравад. соли гузашта филми анатомияи афтидан ҷоизаи асосии фестивали Каннро гирифта буд ки дар он филм номи саге аз қаҳрамонони асосӣ Месси буд ва ин ном чӣ гунаи созандагони филм мегӯянд ба хотири Лионел Месси гузошта шудааст. хулас чанд рӯз пеш ҳатто мишмишҳо буд ки Лионел Мессиро ба сифати меҳмон ба маросими ҷоизасупории оскар даъват мекунанд. аммо продюсерони филмҳои дигар ки дар ин номинатсия бо филми анатомияи афтидан рақиб буданд ба омадани Месси асосӣ розӣ нашуданд. ба андешаи онҳо ҳузури Месси дар роҳрави сурх ба картинаи Мессии саг аз филми мазкур овозҳои зиёд мегирад. ба ҳамин хотир Лео ба ин ҷашнвора ҳузур надошт, вале ба ҳар ҳол одамони бад ба мақсад нарасиданд. сагчаи бо номи Месси аз филми анатомияи афтидан яке аз ҷоизаҳои оскарро гирифт. сару садоҳо дар мавриди худкушии Дани Алвес дар зиндон ду рӯзи охир расонаҳои иттилоотиро фаро гирифтааст. гап сари он аст ки чанде пеш Дани Алвесро ба хотири таҷовуз ба номус дар асоси аризаи шикоятии як хонум паси панҷара бурданд ва дар асоси қарори ниҳоии суд дар Бразилия ба 4.5 соли зиндон маҳкум карданд. ҳамчунин дар ин баробар 150,000 евро ҳамчун ҷубронпулӣ аз ӯ ситониданд ки ин дар фазои иттилоотӣ сару садоҳои зиёдеро ба бор овард. хулас дар авҷи ҷараёну фишорҳои охир нисбати ин мавзӯъ дирӯз журналисти машҳури бразилӣ Пауло Албукерке иттилоъ дод ки Дани Алвес дар зиндон ба худкушӣ даст задааст. дар ҳол ин мавзӯъ сартосарӣ шуд ва тамоми хабаргузориҳои мӯътамад нисбати даргузашти Дани Алвес хабар доданд. ҳамин саҳар дар ин мавзӯъ хабари дигар нашр гардид ва зимни як баёнияи расмӣ аз атрофиёни футболбоз махсусан бародараш Ней Алвес дурӯғ будани хабари худкушии Дани Алвес дар зиндон сархати хабарҳо шуд. ба гуфтаи бародараш Дани Алвес дар паси панҷара вазъи саломатиаш хуб аст ва журналист Пауло Албукеркеро барои расонидани хабарҳои бардурӯғ гунаҳгор мешуморад. ана ҳамин хел дӯстон, як замоне як сиёсатмадори машҳури рус гуфта буд ки агар ҳамаи журналистонро нест кунем дунё ором осуда мешавад. акнун ба чанд хабари кӯтоҳи ҳафта назар мекунем. ба иттилои пойгоҳи хабарии Марка дастаи Реал дар аввали ҳафтаи моҳи июн Килиан Мбапперо дар Сантьяго Бернабеу муаррифӣ мекунад. ҷо Беллингем бародари Ҷуд Беллингем дар чемпионшип аз дастаи Сандерленд ба дарвозаи дастаи Саутгемптон шояд голи беҳтарини мавсимро зад. Бавария дастаи Майнсро бо ҳисоби бузурги 8-1 шикаст дод, вале Байер Волфсбургро бо ҳисоби 2-0 мағлуб кард. ҳам Бавария ва ҳам Байер сехоли ба даст оварданд. жозе Маурино дар Миср бо Карим Бензема вохӯрӣ кард ва ана ин футболбози девона аз чемпионати Ҷопон пеналтиро ба Интер зад. ба ҳамин тамом то дидори навбатӣ хайр.